шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро зиёд кардан мехоҳед? Дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбеҳ ё хароб кардан мехоҳед? Пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ соф савдо кӯмак мекунанд. Доставка ба Москва ва Санкт Петербург ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери наво ва рӯи экран. салом алейкум мухлисон ва бинандагони канали Меҳроб Про. тақдими шумо аст бахши овоза ва ҳақиқат. мухлисони азиз, мо тасмим гирифтем ки дар ин бахш оид ба яке аз овозаҳое ки имрӯз Тоҷикистонро ба ларза даровардааст ва тамоми мухлисон аз ин овоза қисса мекунанд ва аксари онҳо боварӣ надоранд, вале қисмате аз онҳо аллакай бовар карданд ки ин овоза ҳақиқат аст ва мо кӯшиш намудем инҷо бахшеро омода созем ва ҳақиқати ин овозаро ба шумо ошкор созем. яъне овозаи оне ки Сурайё Қосимова, ҳунарманди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон, ба қавли примадонаи санъати тоҷик гӯё шавҳари ҷавон кардааст. Сурайё Қосимова, ҳунарманди машҳури тоҷик, ба қавли аксари хабарнигороне ки дар васоити ахбори омма маводҳо нашр кардаанд, бо марди гӯё 32 сола издивоҷ кардааст. ин овозаҳо дар сомонаи интернетӣ давоми ҳафта хеле зиёд паҳн гашта сару садоҳои зиёдро ба вуҷуд овард. аксари мухлисон аз он ки Сурайё Бону бо марди аз худаш ҷавон ба шавҳар баромадааст, изҳори норозигӣ баён карданд. аммо қисмате аз онҳо бошад, бо он ки Сурайё Қосимова ба шавҳар баромадааст, хеле шод гаштанд. оиди оне ки шавҳари Сурайё Қосимова кист, чӣ кора аст, ба Азия Плюс муяссар гардид ки шахсияти шавҳари нави ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Сурайё Қосимоваро муайян созад. порае ки аз видеои тӯй ва маросими никоҳи онҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳангомаҳоро ба вуҷуд овардааст, муайян карда шуд. шавҳари нави Сурайё дар суҳбат ба Азия Плюс гуфт ки Пуллот Шарипов ному насабаш мебошад ва сокини шаҳри Душанбе буда як варзишгар ва соҳибкор аст. Пуллот Шарипов зимни суҳбат сину солашро на 32, балки дар расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ навиштаанд ки 45 сола мебошад ва пеш оиладор буда соҳиби 3 фарзанд буд ва аз оилааш ҷудо шудааст ва бо Сурайё Бону бо як меҳру муҳаббат, яъне ишқу самимият, яъне ӯро дӯст дошта бо ӯ оила барпо намудааст. ва худи Сурайё Бону то ҳол ба ягон рӯзноманигор ё ба васоити ахбори омма оиди ба шавҳар баромаданаш чизе нагуфтааст. рӯзноманигори шинохта Талабшоҳ Муқимов, ки айни замон дар Амрико зиндагӣ ва кору фаъолият дорад, дар сомонаи инстаграми худ навиштааст: касе метавонад ки худро хушбахттару ободтар кунад, ошаш шавад. агар 200 сола бошиву бо синни 20 никоҳи ҳалол бастӣ, боз ҳам ош шавад. ишқ сарҳад надорад. вазифаи дӯстдоштаи баъзе нафарон ғайбат, бахилӣ ва хандаҳои бемазмун аст. мардуми дунё ба космос сафар доранд ва дар дигар сайёраҳо зиндагӣ ва корҳои илмӣ пеш мебаранд. мо устои пеши комментария. пеш аз муҳокимаи нафаре ҳар кас аз худ аввал пурсад ки ақаллан қуттии гугирд ё худ спичка сохта метавонад ё не. танҳо қуттияш ҳоло. Сурайё Қосимова ҳунарманди нотакрор, зани бисёр зебо ва инсони беҳад нексиришт аст. ҳамеша ақли комил ва интихоби дуруст дорад. ва дар ин табрикот низ чандин ҳунармандон, рӯзноманигорон, шоирон, нависандагон низ ҳамроҳ шуда дар саҳифаҳои фейсбуку инстаграми худ Сурайё Бонуро
با اویلادور شدنش تبریک نمودند. باید قید کرد که اینچنین روزنامه‌نگار و پرودیوسر رج احمد نیز در صحیفه فیسبوک خود ثریا بانو را به شوهر برآمدنش تبریک و تهنیت گفته به او تمام خوشی‌های زندگی را آرزو کرده است. باید قید نمود که چند روز قبل یکی از هنرمندان مشهور و پراستعداد تاجیک مطلوبه رحیمова به شوهر برآمد که در توی عروسی او ثریا قاسمova با همراهی دخترش فرزانه خورشید شرکت و سرودخوانی نمودند و قبل از سرودخوانی ثریا بانو مطلوبه رحیمova را با جشن عروسیش تبریک و تهنیت نموده و با او گفت که مثل من خوشبخت شوی. یعنی این از آن شهادت می‌دهد که ثریا بانو در حقیقت به شوهر برآمدند و خود را عین زمان خوشبخت می‌حسابند. به هر صورت ما به ثریا قاسمova هنرمند محبوب کشور در زندگی اویلوی تمام خوشی‌ها، سربلندی‌ها و موفقیت‌های نو به نو را تمنا می‌کنیم. باقی سلامت و پیروز باشید. دنیا دروزای گلشا